Audio Jungle. дороҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани риш ва муйсар ва протеини бца, зиёд кардани вазни бадан, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Фаридуни Хуршед, овозхони 30 солаи тоҷик, як шеъри шоира Робия Холмирзоро беиҷозат сароида дар намоҳанг яъне клип онро ба каси дигар нисбат додааст. Ин клип тарона Аиша ном гирифта, то кунун онро дар шабакаи YouTube 300 000 нафар тамошо кардаанд. Дар намоҳанг ба ҷои номи Робия Холмирзо исми Раҷ Аҳмад навишта шудааст. Робия Холмирзо аз Фаридуни Хуршед барои поймол кардани ҳуқуқи муаллифияш $200 яъне 2300 сомонӣ талаб карда аз овозхон хостааст ки аз ӯ узрхоҳӣ кунад, вагарна ба суд муроҷиат хоҳад кард. хатоӣ аз тарафи ман шудааст. дар ин ҷо Фаридуни Хуршед ва Раҷ Аҳмад гуноҳ надоранд. вақте ман ба қаҳвахона рафтам, Раҷ Аҳмад шеъро таҳрир мекард ва ман ҳам дар поёни он шеъри Раҷ Аҳмад навиштам, гуфтааст Диловари Мирзо, продюсери Фаридуни Хуршед ба Азия Плюс. Диловари Мизроб афзудааст ки аз муаллифи шеър узрхоҳӣ мекунанд, зеро сари хамро шамшер набуридааст. вале Робия Холмирзо мегӯяд то ҳол касе ба ӯ занг зада узрхоҳӣ накардааст. шоир аз навиштани ариза худдорӣ карда, то ҳол интизор аст ки Фаридуни Хуршед ба ӯ занг зада узр мепурсад ва $200 ҳаққи ӯро пардохт мекунад.